Ассалому алайкум, дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Аллакай шаби чорум ба панҷуми март турнири калони UFC 285 баргузор мегардад, ки дар он яке аз варзигарони машҳури тоҷик Лоиқ Раҷабов аввалин муҳорибаи худро дар ташкилоти UFC мегузаронад. А рақиби ӯ бошад ҷангвари бебохти аргентинии хатарнок Эстебан Рибович хоҳад шуд. Дар ин навор мо оиди ҷангваро ва бартарии онҳо гап мезанем ва дар охири навор прогнози худро дар ин муҳориба медиҳем. Барои ҳамин наворро то охир тамошо мекунем. Аз як чизи муҳим: ҳардуи ҷангваро дар зали Кил Клиф тамрин мекунанд ва менеҷери ҳардуяшон Али Абдулазиз аст ва ин маънои онро дорад, ки бешубҳа онҳо тамринҳои якдигарро диданд ва оиди якдигар каме ҳам боша маълумот доранд. Барои ҳамин ин муҳориба муҳорибаи хеле шавқовар мешавад. Ва биён, оғоз мекунем аз ҷангвари аргентинӣ Эстебан Рибович. Варзигари аргентинӣ 26-сола, қад 1 метру 77 сантиметр, баромад мекунад дар вазни сабук. Рекорди касбии ӯ 11 бар 0 аст: шаш ғалаба бо тариқи нокаут ва нокаути техникӣ ва панҷ ғалабаи дигар бо тариқи сабмишн. Чӣ гунае ки фаҳмидем, ӯ ҳамаи ғалабаҳои худро фавран ба даст овардааст. Рибович карьераи касбии худро соли 2015 оғоз кардааст ва ӯ охирон муҳорибаи худро рӯзи 16 августи соли 2022 дар турнири Dana White Contender Series зидди варзигари бритонӣ Томас Паул гузаронида, дар якум раунд бо тариқи нокаут ғалаба ба даст оварда, бо ташкилоти UFC шартнома бастааст. Ҳамчунин Рибович дар карьераи худ нокаути хеле зуд ҳам дорад, ки ҳамагӣ дар 7 сония рақиби худро ба нокаут равон кардааст. Эстебан ҷангвари ҷавон, гурусна ва ҳам дар замин, ҳам дар стойка хеле хатарнок аст ва ӯ зарбаҳои хеле вазнин дорад, ки бо як зарба рақибро ба нокаути вазнин равон карда метавонад. Ва ин муҳориба барои Эстебан Рибович дебют дар ташкилоти UFC хоҳад шуд. Лоиқ Раҷабов, варзигари тоҷики 32-сола, қад 1 метру 75 сантиметр, баромад мекунад дар вазни сабук. Рекорди касбӣ 16 ғалаба, 4 бохт ва як ничья. Ғалабаҳо: ҳафт ғалаба бо тариқи нокаут ва нокаути техникӣ, панҷ ғалаба бо тариқи сабмишн ва чор ғалабаи дигар бо қарори доваро. Бохтҳо: чор бохт бо қарори доваро. Чӣ гуна ки фаҳмидем, Лоиқ Раҷабов ҷангвари универсал аст, яъне ӯ ҳам дар замин ва ҳам дар стойка хуб меҷангад ва то ин дам ҳоло ягон маротиба ӯ фавран шикаст хӯрдагӣ нест. Раҷабов карьераи касбии худро соли 2012 оғоз кардааст ва ӯ дукарата финалисти ташкилоти PFL аст. Ва Лоиқ ҳам ба монанди рақиби худ ғалабаи зуд дорад, ки дар ҳамон муҳориба ҳамагӣ дар 27 сония Раҷабов рақиби худ Ахмед Алиевро бо тариқи нокаути техникӣ шикаст дода буд. Раҷабов охирон муҳорибаи худро рӯзи 28 январи соли 2022 дар ташкилоти Eagle FC зидди варзигари амрикоӣ Зак Зен гузаронида, дар якум раунд бо тариқи сабмишн ғалаба ба даст оварда буд. Ҳозир боша, биёен, оиди таҷриба, тобоварӣ ва бартарии ҷангварон гап мезанем. Эстебан ҷангвари ҷавони хатарнок буда, зарбаҳои хеле ва хеле вазнин дорад. Ҳамчунин ҷисман ӯ ҷангвари бузург аст. Тарафҳои сахтии ӯ, албатта ки, ин зарбазанӣ аст, аммо дар замин ҳам ӯ хуб аст. Ӯ гӯштингир нест, аммо ҷуҷитсои хуб дорад ва худро дар замин хуб ҳимоя мекунад. Лоиқ дар стойка ҷангиданро дӯст медорад, аммо зарбаҳои Лоиқ ба монанди зарбаҳои Рибович вазнин нест ва дар зарбазанӣ Рибович хубтар аст. Аз ҳамин хотир дар стойка Рибович бартарӣ дорад. Ана дар замин боша, ҳамаи кор хеле шавқовар аст. Рибович ҷуҷитсои хуб дорад, аммо греплинги ӯ на он қадар хуб аст ва ӯ гӯштинро одатан барои ҳимоя истифода мебарад, лекин дар баъзе ҳолатҳо, вақте ки имкониятро мебинад, рақибро бо тариқи усул шикаст медиҳад. Ин чизро рекорди ӯ тасдиқ мекунад. Ана Лоиқ боша, греплинги хеле хуб дорад. Ӯ дар муҳориба бо яке аз гӯштингирҳои сахт Рашид Магомедов ин чизро нишон дода буд. Ва вақте ки корҳои Лоиқ дар стойка хуб намераванд, ӯ гӯштини худро ба кор медарорад. Аз ҳамин хотир дар гӯштин Лоиқ бартарӣ дорад. Оиди таҷрибаи ҷангваро боша, албатта ки Лоиқ пуртаҷрибатар аст, аммо Рибович ҷавонтар аст. Барои ҳамин ин ҷо баробар ҳисоб мекунем. Ана оиди тобоварӣ гуфта мешуд, ки Лоиқ бартарӣ дорад. Ӯ ду муҳорибаи панҷраунда гузаронидааст, а Эстебан боша, ҳатто ягон маротиба се раунди пурра ҷангидагӣ нест. Аммо фаромӯш намекунем, ки Раҷабов ин муҳорибаро дар як ҳафта қабул кард ва лагери тамринии пурра гузаштагӣ нест. Аз ҳамин хотир тобовариро 50 ба 50 ҳисоб мекунем. Акнун мегузарем ба прогнози муҳориба. Эстебан Рибович ҷангвари хеле хатарнок аст, махсусан дар раундҳои аввал. Бале, Лоиқро ҳоло ягон кас ба нокаут равон кардагӣ нест, аммо Лоиқ бо чунин зарбазанҳои сахт вохӯрдагӣ набуд. Рибович ҷангвари ҷавон ва хатарнок аст ва ӯ метавонад, ки дар якум раунд Лоиқро ба нокаут равон кунад, агар ки Лоиқ дар стойка бо ӯ қувваозмоӣ кунад. Лекин ба ҳар ҳол, ба фикри мо, дар ин муҳориба Лоиқ Раҷабов ғолиб мешавад. Ҳозир мефаҳмонем, ки барои чӣ. Одатан бо зарбазанҳо бояд чӣ кор кунӣ? Бале, гӯштин мегирӣ. Ин чизро Ҳабиб Нурмагомедов дар муҳориба зидди Конор Макгрегор нишон дода буд. Чанд рӯз пеш Нурулло Алиев ин чизро дар муҳориба зидди Рафаэл Алвес нишон дод. Барои ҳамин, бале, бо зарбазанҳо гӯштин мегирӣ, то ин ки онҳо хаста шаванд ва зарбаҳои онҳо сусттар шавад. Аз ҳамин сабаб мо фикр мекунем, ки Лоиқ аз якум раунд гӯштини худро ба кор медарорад ва дар замин рақибро маҷбур мекунад, ки қувваи худро барои ба по бархестан сарф кунад, ва вақте ки зарбаҳои рақиб сусттар мешавад, дар охири дуюм ё ин ки дар сеюм раунд рақибро фавран шикаст медиҳад. Аммо бояд қайд кард, ки Лоиқ Раҷабов дар аввалҳои раунд дар стойка бояд ки тамоман бо рақиб қувваозмоӣ накунад ва доимо дар ҳаракат бошад, чунки чӣ гунае ки дар боло қайд кардем, Рибович дар стойка хеле ва хеле хатарнок аст ва ӯ любой рақибро ба нокаут равон карда метавонад. Прогнози мо: ғалабаи Лоиқ Раҷабов дар раундҳои охир ё ин ки бо қарори доваро. Аммо фаромӯш намекунем, ки ин ММА аст ва як зарба метавонад, ки муҳорибаро дигаргун кунад. Ва боз ин прогноз барои ставка кардан нест. Ставка қимор аст, а қимор боша ҳаром аст. Прогнози мо танҳо барои маълумот аст. Шумо метавонед, ки бо прогнози мо розӣ шавед ва метавонед, ки розӣ нашавед. Барои ин чиз комментария ҳаст ва шумо метавонед, ки дар комментария прогнозҳои худро нависед. Ҳатман дар канали мо обуна шавед. То боздид, хонободу сарбаланд бошед.